дар муассисаи давлатии телевизиони душанбе мулоқоти гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе доир ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон бо кормандони воситаҳои ахбори омма баргузор гардид. Дар мулоқоти аъзои гурӯҳи корӣ, роҳбарият ва кормандони шабакаҳои телевизиониву радиоӣ ва масъулини рӯзномаву маҷаллаҳо ширкат варзиданд. Масъулини нахуст доир ба муҳимияти паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун санади роҳнамо дар рушди соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат андешаронӣ намуданд. Таъкид шуд, ки дар паём ҳама паҳлӯҳои фаъолияти сохтору мақомоти давлатӣ баррасӣ гардида, дастуру супоришҳои судманд ироа гардиданд. Инчунин вобаста ба соҳаи тандурустии нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон шарҳу тавзеҳ дода шуд. Аз ҷумла зикр шуд, ки солимии сокинони кишвар, ки асоси солимии ҷомеа ба ҳисоб меравад, зери таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад. Дар идома маърузачиён саҳми воситаҳои ахбори оммаро дар инъикоси ҳаводису рӯйдоди муҳими кишвар махсус таъкид карданд. Инчунин доир ба дастоварду пешрафти шабакаҳои телевизиониву радиоӣ андешаронӣ сурат гирифт ва ин ҳама самараи дастгирии бевоситаи роҳбарияти олии кишвар арзёбӣ гардид. Ҳамзамон бо ёдоварӣ аз нуктаҳои паёми имсола зикр шуд, ки тадбирҳои солҳои охир амалӣ гардида дар соҳаи иҷтимоӣ, ки самти муҳими фаъолияти иҷтимоии давлату ҳукумати кишвар маҳсуб мешавад, ба рушди ин соҳа такони ҷиддӣ бахшид. Масалан, агар ҳиссаҷудокунии молиявӣ барои соҳаҳои иҷтимоӣ дар соли 2024 ба маблағи 20.9 миллиард сомонӣ таъмин гардида бошад, пас ин нишон диҳанда дар соли 2026 дар ҳаҷми 29.5 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки нисбат ба соли 2024 8.7 миллиард сомонӣ ё 41.8% зиёд мебошад. Дар идомаи мулоқот доир ба арзишҳои таърихиву тамаддунӣ, унсурҳои фарҳангӣ, шахсиятҳои барҷастаи илму адаб, нақши занону бонувон дар корҳои давлативу ҷамъиятӣ, нақши зан модар дар таълиму тарбияи ҷавонон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида тарбия намудани ҷавонон низ аъзои гурӯҳи корӣ баромад намуданд. Пешгирии ҷавонону наврасон аз хуруфоту таассуб, муноқишаҳои гурӯҳӣ дар байни ҷавонон, пешгирии фарҳанги бегона, инчунин бунёд намудани конун, яъне маркази тамаддуни ориёӣ дар шаҳри Душанбе ва маркази байналмилалии Наврӯз ибрози назар карда шуд. Дар идома паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон банд ба банд шарҳу тавзеҳ дода шуд. Дар фарҷоми мулоқот саволу ҷавоб ва муколамаи озод вобаста ба масоили баррасишуда сурат гирифт.